Алейкум, бародаро. Ина, мақсад, тамошо кунед, iPhone 14 Pro Max. Ин iPhone 14 Pro Max нархаш 2000 сомон, бародаро. Телефон пачка, телефон пачка, ягон камбудӣ надора, нава. Ина, коробка зарани, ҳама чиёш ҳастай. Ай Москва гирифтагианша, бародаро, 35 000 Русия ай Москва харидагианша. iPhone 14 Pro Max на Душанбе дозиам, духтарам хеле истифода мебара. Диям сортай, сортои зур шай, вообще хит намекунина, бародаро. Тамошо кунед, на мақсад, телефон пачкай, 2000 сомон оптовый нархай. Любой ҷо кадом бихара, доставка бепулай, 28 шаҳр наи вилояти Хатлон, бародаро. Агар бихарен, доставка любой ҷо бепулай. Инҷа, бародаро, оптовый кардагем, 50 та овардагем, 30-таш мондага, бародаро, 20-таша фурӯхтум. Кадомитон мехарен, мақсад, доставка бепулай шудиму. Номерои мо 907 89 18 18, бародаро. Тикток да Ютуб Телефон тиҷа, Ютуб дам канал дорум, да Ютуб Телефон тиҷа, Ютуб дам, бародаро, канал дорум, Ютуб дам бизанед, видеои нав нав мекунем, меяд. Телефон тиҷа, ба ҳарфҳои тоҷикӣ, бародаро. Кадомитон алиш мекунед, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сапон. Ай ҳамаи дуконҳо арзон мета, кредит мета, бефоиз мета. Ина, марҳамат.